парчами давлатӣ рамзест ки қудрати муттаҳидкунанда дорад ва дар қалби ҳар шаҳрванд ғурури миллӣ ва эҳсоси баланди ватандориро бедор мекунад. бинобар ин ҳифзи парчам ва арҷгузорӣ ба он нишонаи ҳисси баланди миллӣ ва ватандӯстиву ватанпарастӣ мебошад. бигзор парчами давлатӣ ҳамчун рамзи ифтихору сарбаландӣ, нангу номус ва сарҷамии миллат дар фазои орому осудаи кишварамон то абад парафшон ва илҳомбахши раванди созандаи рушди ватани азизамон Тоҷикистон бошад.